Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Айни замон шумо видеои моро аз бозори Корвон, шашм ряд, 11 даромадгоҳ дида истодаед, тарафи Тиллобозор. Анамхе платьяу палтоҳое ки поёнда буданд, размеран 46-48 дора. Нархшон 220 сомон. Айнаи платье ки дар яди дуюмай боло, ино ҳамашон анами сетаи аввалаш, анами коричневию, сери ино балшмеркаян, а дигарош боша поясдорош боша то размери 50. Нархошон 200 сомонӣ, нархи донаш. Оптимда бо арзон меша, материалошон драпай. Айна инҷа боша бо якчанд намуди дига амхе платья ҳастай. Аз оно камакак поёнтар меиста. Нархошон ам хел нархи дона 200 сомон, оптимда бо арзон мешава. Чӣ хеле гуфтам? Ин намудош то размери 50 вай дора, размер дора. Ана ин қисми поён боша 220 сомонӣ, ино дарозан. Материалшон вилвет баринай, вале камакак дохил шуда резинкай. Бисёрам рангои хушрӯ дора. Иҷа давози шумо се рангша мебинед, вале чанд ранго дора, коричневи, сери, сиёҳ, ам хеле рангошам ҳастай. Дар инҷа боша 150 сомон. Анамхе блузка хостум барои шумо нишон дидим, занона, ино без размерниян, турецки. Остинаш ҳамаш амхе гипюр омадагиай. Набинед. ҳозир бо ана ин спорт стилора мехоҳам нишон дидим. Спорт стило дар инҷа чӣ тавре ки мебинед, ҳам калта дора, ҳам дароз. Нархошон сар мешава инора аз 180 сомон то 220 сомона. Начос доранд ҳамашон. Набинед чӣ қадар хушрӯ. Ана вай блескдорош бошад. Рости гап нигиндорош ҳозир бори навда меоя. Баъд бо пурратар омада видеоша ба шумо пешниҳод мекунам. Нигиндорош нархошон дигартар буд. Ба фикрам 250 буданд. Ана тикток ҳастай.